нависанда шоири тоҷик ва яке аз ҳамраисони Анҷумани озодандешони тоҷик дар як сӯҳбат бо Радиои Озодӣ дар бораи ин созмони тозатаъсис нақл кард. Ин созмон ҳудуди 2 моҳ аз мавҷудияти худ дар Аврупо хабар дод. Темур Варқӣ гуфт, дар ҳайати ин анҷуман намояндагони ҳамаи миллатҳое сарҷам шуданд, ки дар Тоҷикистон ва берун аз он ба сар мебаранд ва онҳое ҳам ҳастанд, ки ба Тоҷикистон ва фарҳанги тоҷикӣ рабт доранд. шумораи онҳоро Темур Варқӣ наздики 100 нафар мегӯяд. Темур Варқӣ гуфт, онҳо маҳфиле бунёд карданду онро Анҷумани озодандешони тоҷик ном гузоштанд. дар атрофи он мутахассисони соҳаи мухталиф ҷамъ шуданд. технократҳо, ҳуқуқшиносон, иқтисоддонон ва на танҳо афроди фарҳангӣ, балки шахсиятҳо аз соҳаи мухталиф ҷамъ омаданд. вале фарҳангу маориф маҳаки миллат ва давлатдорӣ ҳастанд ва ба ҳамин хотир ба ин чиз такя хоҳанд кард, гуфт Темур Варқӣ. ӯ ҳамчунин афзуд, онҳо як пойгоҳе бунёд карданд ва мутахассисони мухталифро даъват доранд, то бо ақидаву пешниҳодҳои худ биёянд. ин барномаву идеяҳо баъдан ҳамчун пешниҳод ба ҳукумат ва ҷомеа нашр мешаванд. агар ҷомеа онро қабул кард, пас он ба ҳайси пешниҳоди иҷтимоӣ ба ҳукумат ирсол хоҳад шуд. Темур Варқӣ дар идомаи сӯҳбат гуфт, ҳадафи онҳо рушди демократия, ҳифзи пойдевори давлати дунявӣ дар Тоҷикистон аст ва онҳо дар ин бора ошкоро суҳбат кардаанд. мо ба ҳамаи онҳое, ки бо ин ақидаҳо розӣ ҳастанду омодаанд ҳамкорӣ кунанд, оғӯши худро боз мекунем. мо аз рӯи худ ҳаракат дорем. ин созмон ҳадафҳои густурдатар аз гурӯҳи 24 ва ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистонро дорад. мо ба тамоми аъзои ҷомеаи Тоҷикистон муроҷиат мекунем. бояд пойгоҳе бунёд шавад, ки бар асоси он ҷомеаи озоду демократӣ бунёд мешавад ва аъзои он бо ҳам ҳамфикр буда дар баробари ҳамдигар масъулият эҳсос мекунанд. вақт бо суръат пеш меравад. бисёр кишварҳо хеле пешрафт кардаанд. масалан, сафари ахири президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёевро бинед, ки чӣ гуна гарм пазируфта шуд. ин маънои онро дорад, ки мардуми тоҷик ташнаи ислоҳот ва озодӣ аст, хулоса кард Темур Варқӣ.